салом дӯстон, пеш аз он ки дар бораи далелсанҷӣ маълумот диҳем, нахуст дар бораи далел ва ақида чанд нуктаи муҳимеро зикр кардан мехоҳем. далел ин иттилои боэътимод, яъне гуфтан мумкин аст ки бетони мустаҳкам ва устувор, он танҳо саҳеҳ ва дуруст буда метавонад. далел ин тасдиқи ҳақиқат ё дурӯғест ки бо роҳи озмоиш, санҷиш, мушоҳида ё таҳқиқ исбот карда мешавад. ақида бошад, ин далел нест. ҳар кас метавонад фикру ақидаи худро дошта бошад, аммо ақида низ бояд ба далелҳо асос ёбад. дар акси ҳол ҳеҷ сабабе барои гӯш кардани он вуҷуд надорад. андеша ё ақида ин боварӣ ва ё эҳсосоти шахс дар бораи ин ё он чизе ё касе мебошад. мисол, падарам назар ба падари ту қоматбаланд аст. албатта ин далел аст. тавре дар боло қайд кардем, дар натиҷаи мушоҳида ва озмоиш метавон қомати пасту баландро муайян кард. ва ё мисоли дигар, рақамҳои телефони маро дар хотир нигоҳ доштан мушкил аст. инҷо аллакай ақида аст. шояд барои касе дар хотир нигоҳ доштани рақамҳои телефони ман мушкил бошад, вале барои шахси дигар чандон мушкилӣ надорад, зеро ӯ хотираи мустаҳкам дорад. аз ин рӯ мисоли мазкур ба ақида рабт дорад, на ба далел. пас омӯзиши далелсанҷиро аз чӣ метавонем оғоз намоем? аз тафаккури интиқодӣ. аммо тафаккури интиқодӣ ин на аз калимаи танқид аст, балки ҷустуҷӯи ҷавобҳо, саволгузории дуруст, қобилияти таҳлил карда тавонистан ва мустақилона тасмим гирифтан. инчунин қобилияти шубҳа доштан ба ҳама гуна иттилоот яке аз муҳимтарин усулҳои тафаккури интиқодӣ мебошад. акнун биёед дар бораи далелсанҷӣ ва кори далелсанҷ ҳарф занем. дар далелсанҷӣ танҳо он иттилоъ ва маълумоти аз манбаъҳои боз дарёфт шуда метавонад ҳамчун далел эътироф шавад. истифодаи манбаъҳои пӯшида ё беном қобили қабул нест, чун на ҳама изҳорот дар қолаби далелсанҷӣ метавонад мавриди омӯзиш қарор бигирад. далелсанҷ бошад, барои санҷиши дурустии изҳорот танҳо аз маълумоти манбаъҳои боз, яъне расмӣ васеъ истифода бурда метавонад. вале ҳадафи асосии кори далелсанҷ на ҷустуҷӯи дурӯғ, балки муайян кардани ҳақиқати далелҳо ва муқоисаи маълумотест ки аз сӯи ин ё он ниҳод ва афроди шинохта паҳн ва ё эълон шудаанд. мавзӯъ ё объекти омӯзиш. мавзӯи омӯзиши далелсанҷӣ изҳороти оммавии шахсони мансабдор ва маводи расонаҳо буда метавонад. танҳо он мавзӯъ ё объектҳое метавонанд барои далелсанҷӣ интихоб шаванд ки ба меъёрҳои зерин ҷавобгӯ бошанд. далелу арқом доранд, ба таври оммавӣ паҳн шудаанд ва аҳамияти иҷтимоӣ доранд. масалан, далелсанҷӣ масъалаҳоеро ки ба оянда нигаронда шудааст ҳеҷ гоҳ мавриди санҷиш қарор намедиҳад. агар шахси расмӣ бигӯяд ки дар назар аст имсол сафи муҳоҷирони меҳнатӣ дар русия назар ба солҳои гузашта зиёд шавад, инро наметавон санҷид, чун ӯ аз нақша ва интизориҳо мегӯяд ки он бештар ба оянда нигаронда шудааст. ва ё баъзан вақт афроди расмӣ аз ибораҳои ба андешаи ман, фикр мекунам ки, ба назарам, эҳтимол ва ба ин монандро дар изҳороти худ васеъ истифода мебаранд ки онро низ мавриди санҷиш қарор дода намешавад. дигар ин ки вақте иттилоот аз фарзияву тахмин иборат аст, он ҳам моли фактчек нест. дониста бошед ки далелсанҷӣ изҳорот ва ё маълумотеро мавриди таҳлил қарор намедиҳад агар дар он андешаи субъективӣ, фарзия ва ҳисобу китоби тахминӣ ва далелҳои умумӣ ҷой дошта бошанд. дӯстони азиз, бо сохтор ва мисолҳои рӯшани далелсанҷӣ дар сомонаи фактчек.tg боз ҳам аз наздик шинос шуда метавонед. дар бахши раҳнамо бошад зербахше бо номи абзорҳои далелсанҷӣ мавҷуд аст ки дар он наворҳои дарсии мо дар самти кор бо абзорҳои далелсанҷӣ ҷой дода шудааст. ҳоло инҷо барои муайян кардани ахбори бофта чанд нуктаи муҳимро зикр мекунем ки лутфан ба он диққат диҳед. якум, сарчашмаи хабар. ба сомонае ки хабарро нашр кардааст ба саҳифаи аслии он гузашта мақсаду маром ва суроғи аслии онро биомӯзед. дуюм, муаллиф кист? ба таври кӯтоҳ дар бораи муаллифи маводи чопшуда дар интернет маълумот биҷӯед ки оё ӯ воқеан ҳам одами зинда аст ё на. сеюм, санаи нашри хабар. ҳатман ба санаи нашри мавод диққат диҳед, чун дубора чопи хабари кӯҳна маънои мубрам будани онро надорад.
чорум, хабарро пурра бихонед. аз рӯи сарлавҳа ҳеҷ гоҳ ба мавод баҳо надиҳед, чун на ҳамеша мундариҷаи хабар бо сарлавҳаи он мутобиқат мекунад. одатан сарлавҳаҳои иғвоангез ба хотири ҷалби хонандагони зиёд истифода мешавад. панҷум, пайвандҳо дар хабар. ба пайванд ё линкҳои дар хабар овардашуда гузаред ва боварӣ ҳосил кунед ки иттилои паҳн шуда воқеият дорад. бидонед ки далели саҳеҳ муҳимтар аз ҳангома аст.